ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш тҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз якчанд навод мошинои нав равон карданд ки мо қабул кардем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсул, ягон фирма чизе ки барои эълон, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имо моро кунед, мо дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. дар имзо навор аст опелои седане ки бо нархҳои арзон ва мерседесо, хоб Land Rover ва дигар навъи мошинои боркаш, Motoblok, Daewoo, Nexi, мошинои советски ҳамаашон бо нархҳои арзон ҳастанд ки ҳамаи соҳибошона срочно пул дар кора. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора ҳастанд. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 168 сомонӣ. навора салом мекунем, марамат рафтем. Якм мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Opel Astra F ки дар кузофи седан бо нархи арзон. соли барои 1990 аст ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотор 1.6 литри простой, коробка механикаи садистани мушин мекунад, нахаду. мошин 4 та балон пачка, аккумулятори нав, салон тоза, хоб дискаҳои худаш ҳама ҷош 100% мушинча. хай баъзе ҷош хеле ҷои кор сарапина дорад. яъне ки косметически камтар кода, не ки нархи мошин бениҳоят арзон ки срочно мегӯяд сум дар кора. мошин дар шаҳри бохта дар кривои айни ҳол қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки бо одамони конкретна харидор да ягон сум арзон мекунанд. ин ҳамин номерошон аст. мегафон позитсияни кор мекунад, кадоме ки мехарад Opel 92 соли ки 33 шуданги солҳои 94. марамат занг занед, ба шумо бештар маълумотша фаҳмода метиҳанд. мошин дар шаҳри бохта дар кривой, нархш арзон, мошинчаро ай даст дитен рафта бинед. хай кам меличовка корда, не ки ба хайра балон малон моторис 100%. марамат тавос гирифта бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, мошини боркаш аст ки гурзавой, не ки нагуфтанд ки номаш чӣ хел аст, фақат Hyundai Porter наистиян. мумкин номаш ҳама хел бошад, намедонам ки мисол чӣ хел Hyundai кадоме ки медонад худаш мефаҳмад. сайсиянаш беҳтарин. соли барои 2007 сола ки 4 та балон нав, яъне ки ҳолати корӣ, 4 диска, салон тоза, радной краска, мошинча мегӯяд хеле ки дасти як одамда гаштагия, яъне гурзавои Hyundai Porter мегуфтиянаша, намедонам бо худтон аниқ кунед. дастсрочно мегӯяд пул дар кора мефурӯшад бо нархи 15000 сомонӣ ва ин мошин қарор дорад дар ноҳияи вахши шаҳри бохтарда, яъне мошини боркаш. хоб нархаш арзон аст ки 15000 сомонӣ срочно мегӯяд пул дар кора. хоб якум рақамошон аст TCL кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои Россия аст ки инашам кор мекунад ва дар рақамошон имо WhatsApp пайваст доранд. дар комментара хоҳиш кардем ки мисол мошинаи гурзавои мисол боркаш монем, ина баҳри шумо ки нархҳои арзон кати. дар ҳамин рақамошон занг занед ва мошинчаро савдо карда гирен, бениҳоят нархи арзон кати 15000 сомонӣ ва сайсиянашам нахадуа. бештар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёмода мегирем. дӯстони азиз, шумо агар чунин рекламаҳои мошинҳо, хонаҳо, заминҳо, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо моро кунед, мо дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мегузорем. сеюм техникаи фурӯшии навбатии мо дӯстон аст мотоблоки фурӯшӣ аст ки сайсияни нав. мотоблоки фурӯшӣ соли барои 2021 сол аст ки сес користа мега соҳибшон якташ мега задни худа. сес користа дора мега якта задни худ дорад. яъне комплект мега қати аробача шай. мотоблок ай Москва мегад хун мега 25000 сомон да мегад харидагас, яъне ки 25000 сомон ғалтидага хумода мега соҳибшон хоб ҳозир мекард арзон метия мекард срочно сум дар кора. ира ай Москва хучур ба қарибӣ овардиян. айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша меган 20000 сомонӣ ки бо ягон сум арзон мекунанд. 25 та мега хумода ғалидага аст, яъне ки ҳозир бо сум дар кора шуда мега мефурӯшем бо нархи 20000 сомонӣ. хоб ин ҳамин рақамошон аст. мегафон кор мекунад, кадом метавонад агар ҳамин хел дар кор бошад. инам хеле сайста, инам хеле комплект қати аробача шаҳр. ҳамаш комплект мешини бо хеле ҳай карда мерай. шаҳри Душанбе тарафҳои хоб ҷамоати роҳатӣ гуфтага аст. хоб хай бо дигар маълумотша аз соҳибашон мегирем. нархи қимат нест, арзон аст. рақамошон мегафон аст 20 меган бо ягон сум арзон мекунанд ва дар Душанбе марамат дигар маълумотҳои пурра аз соҳибашон. фақат одамони харидор метавонанд срочно занг зананд, бо ягон сум муомила мекунанд.
чора мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ланҷровер спорт аст ки светои сафед соли барои 2007 солае ки сӯифурӯш бензини холӣ абию мотораш 4.5 литраи коробка автоматаи саистани мошин мегад нахадвай мошин 4 балони 80%, 4 диска, электропакет, кондиционер, кожни салон, яъне ки мошин ҳама чӣ дорад. ҳуҷҷат дорад, ки нагуфти чақа ҳуҷҷат дорад, мошинча нахаду. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ бо каунтар дига мегӯяд арзон мекунем. вариантҳои алиши ҳам аст, ягон мерседесои як класс боша мегӯяд ёки ягон Toyota Camry дубоша алиш мекунем. агар вариантҳои хона ҳам боша мегӯяд пешниҳод кунед ва ба хона ҳам алиш мешавад. хона аз шаҳри Бохтар ёки аз Душанбе хай хитон пешниҳод кунед. сета варианти алиши ба мерседесои як класс ва Toyota Camry 2 ёки хонакати дигар намуд вариантҳо мегӯяд, яъне интересоват намекунад. кадоми суб кадоми 115 000 сомонӣ бо арзон мешавад, кадоме ки алиш мекунад ба ҳамин се чизи гуфтагиршон. хоб ин ҳамин рақамо мегафонаи пастӣ яъне кор мекунад ва дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст доранд. маърамат дигар маълумотои бештар ва сатфоиза тариқи телефон аз соҳибашон. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Nexi аст ки аниқтараш уз Daewoo яъне ки Nexi узбекӣ соли бароишаш 2006 солае ки сайсениш сӯзае. газ бензин кор мекард, мотор мегӯяд 1.8 Экотека яъне ки мотор мошини мекаша ва газам дора, хай кам мехӯрад, мисол Экотек мотор. коробка механика сайстани мошин мегӯяд нахадвае. электропакет, кондиционер, светои радно инам хеле золотисти, 4 балони ҳолати корӣ, салоншам тозае. Daewoo Nexi узбекӣ уз Daewoo соли бароишаш 2006 сол. газ бензин ҳамаш кор мекунад. хоб айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Муминобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 14 000 сомонӣ ки бо арзонтар мешавад. якум рақамошон рақамои Тоҷикистон аст кор мекунад ва Вавилон ва дуюм рақамошон номерои Россия аст ки нашам кор мекунад ва WhatsApp ҳам пайваст дорад. ҳад рақамошон кор мекунад. уз Daewoo 2006 сол сайсениш нахадвай. мошин дар ноҳияи Муминобод. хай ҳамин рақамошона занг занед ва арзон када гиред кадоме ки агар ки мошино ки берасход хоҳа мисол гирифтаам. лайкора занед, фаромӯш накунед ва силкаи навора дар WhatsApp имо чиз дорен падлисаш кунед. чӣ намуди мошине ки мехаред дар комментари нависед, мо ҷудо када пешкаштон мекунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ваз 21099 аст ки мошинои советский молодежни соли бароишаш 2004 солае ки сӯифурӯш бензини холӣ. абио мотор 1.6 литра, коробка механика сайстани мошин мегӯяд нахадвай. мошин 1 сола танировка дорад, 1 сола ҳуҷҷат кадагӣ, аккумулятори пачка, балон ҳолати корӣ, 4 диска, салон тозаак. раднои краска серебристи мошин барадорон ягон расход надорад, фақат мегири газ метиҳӣ. хеле ки дасти як одамда гаштеса. боз такрор мекунам ки ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировка, аккумулятори пачка, балон навсоз, обши мошинча ки тамаш нахаду беҳтаринае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадони Московский ва фурӯхта мешавад бо нархи 16 000 сомонӣ ки боз арзонтар мешавад. якум рақамошон аст мегафон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои Россия аст ки дар рақамои Россияшон имо WhatsApp пайваст доранд. ҳар ду рақамошон кор мекунад, кадоме ки мехарад бо арзонтар ва муомила мешавад. мошинчаи берасход бе он камбудӣ маърамат мошинчара рафта аз пеш бинед ва арзон када гирен. мошине ки бе ягон расход, бе ягон камбудӣ. лайкора гузоред, фаромӯш накунед ва силкаи навора дар WhatsApp имо чиз дорен падлисаш кунед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка соли бароишаш 1996 аст ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотор 1.8 литра, коробка механика сайстани мошин мега нахаду. мошинча электропакет, 4 диска, 4 балони ҳолати корӣ, раднои краска, обши мошина нахадо гуфтагасай соҳибош. дастроштам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ, боз арзона мешавад. 4 та электропакет, салон тоза, мошин бардором, хеле ки дасти як одамда гаштесай. вариантҳои алишам аст, ягон Toyota боша мегӯяд, Toyotaҳое ки солҳои 2006 боло боша мегӯяд, алишам мекунем. агар кадоми мошини мора мегӯяд газ сумкати мегирад, аз 40 000 сомонӣ бо арзонтар мешавад. мошин дар Душанбе 40 000 сомонӣ ва арзона мешавад. вариантҳои алиши ба Toyotaҳое ки 2006 сол мегӯяд болотар бошад.
همین خیلی مشکل که علیش میکنن خیلی بالایش میکرد مسئولیت میکنیم. این همین رقم‌هاش هست 918 کار میکنه کدوم میتونم که میخرین بیشتر معلومات از همین رقم‌ها میگیریم. از شما خواهش که لایک را گذارین فراموش نکنین و نوار پالیساش کنین. چی رکلام که داشته باشین در واتساپ ایمو رو کنین، ما در ویدیو آینده رکلام دا میگذاریم. هشت ماشین فروشی نوبتی است دوستان که میتسوبیشی پاجرو است که سال برای 2003 سالی که بنزین گاز ارزش کار میکند. آبی موتور 2 لیتر коробка автомат سیستم ماشین میگه نه خدوای ماشین میگه نو خدوای کداگی 4 تا بالا میگه پاچکا کیلومترش میگه سوز است داکومنتوش تمامش دگاسه گاز بنزین کار میکند الکتروپاکت رادنوی کراسکا салон тоза обшим кондиционер ҳама чӣ дорад. ماشین میگه بهترین حالت اومده از پیش بینین سراش را میگه پول در کار میگه ماشین فروش داموندیم. ماشین عین حال در شهر دوشنبه پایتخت و فروخته میشد با نرخ 40000 سومانی که باز ارزانتر هم میشود. آدمایی که نلی چه سوم میگیره با ارزانتر میگیره میگه از 40000 سومانی ارزان و سوداش در نزدیک کاپوت ماشین. این همین رقماش است واویلون کار میکنه و ماشین در طرف دوشنبه پایانی کاروانده. مرمت زنگ زده و ماشین چرا سودا کنید هم اجازه 100% یگام رازخود ندارد. بیشتر معلومات از صاحبشون. دوستان عزیز شما اگر چنین ماشین های فروشی خانه زمین کوارتیره یگان تکنیک یگان محصولات چیزی که برای فروختن باشد مرمت صورت معلومات شده کنیم. ما در ویدیو آینده فروش دا میمونیم. در این موضوع هم ماشین فروشی بود تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما.